сабаби ба варзиш бурдани Мариам дар он буд, ки вай аз кӯдакӣ худаш хеле лоғар буд. Она поехала с нами на соревнования. Были соревнования в Минске. Это был международный турнир в 2017 году. Амон мусобиқа бо медали нуқраба. نه تنها با ورزش او هم با چیز موسیقی هم چی دارد، ذوق زیاد دارد. من که خود در مکتب بسیار خوب می‌خواندم با بهای اعلی. مریم با بهای خوب و اعلی می‌خواند. من یکم بار در مینسک رفتم، جای دوم را گرفتم. دوم بار مینسک رفتم، جای یکم گرفتم. Марьям была для меня лучшей подругой. наврасию кӯдакӣ айёми гуворо ва лаҳзаи беҳтарини ҳаёти ҳар як инсон аст. дар ин замон моро лозим аст ки вақти хешро самаранок истифода бурда дар оянда ашхоси шинохтае барои халқу миллати хеш бошем. қаҳрамони барномаи имрӯзаи мо Мариам Маиловаи 11-сола новобаста аз сину сол дар самти варзиш парчами кишвари азизамон Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳон болаи сар бардоштааст ва имрӯз мо ҳайати эҷодии барнома дар мавриди ин ғончаи боғи умеди кишвар қисса мекунем. қаҳрамони барномаи мо Мариам Маилова ҳанӯз дар синни 6-солагӣ аст ки ба варзиш машғул мешавад ва аз рӯи риштаи теквандо ИТФ ва кикбоксинг машқварзӣ мекунад. маҳз модар сабаб гардиду Мариам ба ин риштаи варзиш меҳри амиқ баст ва ба ин пайроҳа рахти сафар баст ва бо иродаи қавию матонати хоса баҳри расидан ба қуллаи мурод ҳамаи монеҳаро паси сар карда ба қуллаи мақсуд раҳсипор гардид. шавқ доштани Мариам ё не ба варзиш аз кӯдакӣ фикр мекунам ки не, барое ки аслан сабаби ба варзиш бурдани Мариам дар он буд, ки вай аз кӯдакӣ худаш хеле лоғар буд ва вақте ки бояд ба мактаб мерафт, аз 6-солагӣ ба мактаб рафт. пеш аз мактаб рафтан, пеш аз моҳи сентябр ман гуфтам ки Мариам биё вай равем, меравем як ду толора мебинем. Ман бисёр мехостам ки Мариам ба тенниси калон машғул шавад, чунки мегӯянд ки ҳар чизе ки худамон натавонистем дар орзуҳое ки худамон натавонистем амалӣ кунем, баъдан падару модар ҳамон чизро дар кӯдакҳои худашон амалӣ мекунанд. ва вақте ки ман Мариамро ба толори вай бурдам, машқи теннис бурдам, бо тренер гап задем. Вай гуфт ки аслан барои ман чӣ маъқул аст ки вақте ки ба назди тренерон меравем, инҳо ҳамеша пешниҳод мекунанд ки аввал 1 ё 2 маротиба омада бинед, оё ба кӯдак писанд меояд ё не. мо ҳам 1 соат шиштем, тамрини онҳоро дидем. дар охир ман аз Мариам пурсидам ки машқ мекунем? Гуфт не. сараввал ба қаҳрамони барномаи мо риштаҳои варзиш номафҳум буданду намедонист ки кадомеро интихоб кунад. волидон ӯро ба толори теннис, ҷудо, таеквондо ва дигар намудҳои варзишро тамошо медоданд то якеро пеша кунад.
ёдам ҳаст ки тақрибан 4 ё 5 сола буд, мо як маротиба ба ҳамин теквандо рафта будем. ҳамунам танҳо ба хотири дидан. баъд Мариям худаш гуфт ки агар ёдатон бошад, гуфт шумо мана назди як муаллима бурда будед, бед пешам мерем. мо омадем боз ба ҳамин толори теквандо ва интизор шудем. Вақте ки Риана омад, вай ҳам ҳамин пешниҳода кард ки як-ду маротиба биёед, аввал кӯдак худаш бинад, тамрина бинад, уман вазбиния бинад ки то чӣ андоза мефорад ба ӯ ё не. баъд вақте ки дид, гуфт майлаш ман мебиём. ва ҳамин хел аз синни 6-солагӣ, соли 2016 буд, моҳи август, як маротиба ба ҳамон толор қадам гузошт, тамрин кард. Ай 6-солагим ва варзиш рафтам. Модарам аввал мана хост ба дигар варзиш додан, ман рафтам варзиши теквандо. дар толори варзиши таеквондо мураббӣ Риана Галимова Мариямро хуб истиқбол кард ва ӯро ба ҳайати шогирдонаш шомил сохт. маҳз чунин тарзи муносибат, чунин меҳру навозишҳо ва дар баъзе маврид сахтгириҳои мураббӣ буд ки дар тӯли 21 соли мураббигӣ шогирдони зиёдеро ба воя расонидааст ва дар тарбияи насли наврас дар самти варзиш ба қавле устухон надорад. Мариямро дар синни 4-солагӣ бори модар ба назди ин мураббӣ оварда буд ва бо дидани чанд лаҳзе аз машқварзони ин толор, сабку услуби ин мураббӣ дар авроқи хотираҳои Мариям зудуда нашуда буду бо исрори ба назди ин мураббӣ аз ин ришта тамрин карданро ба модар талаб кард. рӯзҳои аввали тамрин барои Мариями хурдҷуссаву лоғар бисёр гарон паси сар мешуд. Якун машқ қин, баъд дуюм сеюм осон буд. Впервые Мариам пришла в зал тренироваться тэквондо, когда ей было 6 лет. Я познакомилась со многими увлекательными ребятами, включая Мариам. Она очень талантливая, очень способная, и она очень дружелюбная и теплая. Мы все вместе проводим хорошо время, поддерживаем друг друга после каждых чемпионатов. Если кто-нибудь не справился, мы говорим ничего страшного, все будет хорошо, поддерживаем друг друга. рӯзе дар талошҳои аввалини тамрин дар толор Мариям меафтаду устухони дасташ мешиканад. ин ҳодисаи ғайриинтизор пас аз 2 моҳи тамрин ба Мариям рух медиҳад. модараш пас аз ин ҳодиса гумон мекунад ки бо ҳамин шояд варзиш барои Мариям анҷоми кор аст. баъд аз 3-4 моҳ аллакай ин хел шуд аввал ки вай баъд аз 2 моҳи тамрин дасташа шикаст. дар яке аз тамринҳо вай афтид ва дасташ шикаст. ҳамин сабаб шуд ман гуфтам ки тамом вай дигар намеравад. 2 моҳ дар байн танаффус шуд, дар ин байн бо вай касал шуд, бемор шуд. ман гуфтам тамом, варзиш бо ҳамин ба анҷом расид. лекин вақте ки сиҳат шуд, шукр, вай гуфт, бопурсидам ки меравем? Гуфт ҳа. боз рафтем, тамринаша идома дод. пас аз бозгашти дубора рӯи татами ва 6 моҳи тамринҳо ба Мариям муяссар шуд ки дар мусобиқаҳо иштирок намояд. баъд аз чанд моҳ тренераш гуфт ки мо мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дорем, биёед Мариямро мегузорем. ман гуфтам ки мисол
бовар надоштам, чунки дар байн ҳам танаффус буд. Лекин тренераш гуфт ки вақте ки ман бовар дорам, агар шумо ба ман бовар карда овардед, бед мемонем. Ва якум мусобиқа вақте ки баромад кард, аллакай 7 сола буд. ҷои аввалро гирифт. Ва ин шояд ҳамин сабаб шуд ки вай ба як рӯҳияи баланд, аллакай ба як шавқи зиёд, дигар ҳар рӯз мисол ба машқ бо як меҳр мерафт. соли 2017 дар аввалин мусобиқа дар шаҳри душанбе ки миёни наврасони 7-8 сола аз риштаи теквандо ИТФ доир гардид, ӯ зинаи аввалро касб кард. тамошобинони азиз, қобили қайд аст ки риштаи варзише ки Мариам тамрин мекунад намуди ғайриолимпӣ буда, имрӯз дар кишвари азизи мо ҳаводорони зиёди худро дорад. Спустя полгода она участвовала на городских соревнованиях, которые проходили в Душанбинском центре развития тэквондо и кикбоксинга, и стала обладательницей золотой медали. пас аз касби зинаи аввал дар нахустин мусобиқа, меҳри Мариам нисбат ба варзиш дучанд бештар гардиду дигар ҳар рӯз волидонро хоҳиш мекард ки зудтарак ӯро ба толор баранд. баъд аз ҳамин мусобиқаи аввал тақрибан на беш аз як моҳ мусобиқаи байналхалқӣ дар Беларус баргузор мешуд ва тренераш гуфт ки агар розӣ бошед, Мариама мебарам. Ман гуфтам, мисол то чӣ андоза Мариам метавонад дар онҷа иштирок кардан, чунки аслан таҷриба надорад барои дар чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок кардан. таҷриба дар кору ман гуфт ки ин новобаста аст ҳамин нозукияш, новобаста аст ҳамин мисол намуди зоҳирияш, худаш хеле бақувват аст ва иродаи қавӣ дорад. Ман гуфтам, агар ту бовар дошта бошӣ, пас ман ба ту бовар дорам. Ва рафт. Вай рафт ва аз ҳамон мусобиқа бо медали нуқра баргашт. Ва ин шумо медонед як ҳамин новобаста аз он ки вай ҷои дуюма гирифт дар байни ҳамин қадар иштирокчиён, бори аввал мисол берун аз кишвар баромад, лекин омад бисёр рӯҳафтода буд. Вақте ки ман пурсидам барои чӣ, вай гуфт ки ман мехостам гуфт барои шумо медали тилло биёрам. дар ин мусобиқа наздики 30 кишвари ҷаҳон ширкат дошт ва Мариам бо мураббӣ Риана Галимова ва чанд тани дигар ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи фароқоравӣ намояндагӣ мекарданд. Мариам аз дурахшиши худ дар ин мусобиқа дарак дод ва ҳамаро ҳайрон кард. После этого в 2018 году мы поехали на чемпионат, опять же, международный был турнир в Минске в 2018 году, где Мариам стала обладательницей золотой медали и получила звание чемпионки международного турнира. Также Мариам участвовала на международном турнире, который проходил в Ташкенте. И у нее было 2 медали, серебряная и бронзовая. вақте ки Мариам дар Минск, дар шаҳри Минск медали тилло ба даст овард, мо бисёр ба як ҳаяҷон, ба як чиз ба аэропорт баромада ва ёро пешвоз гирифтем. Бо тамоми оила, бо тамоми хешу авлоду ва ёру дӯстон бисёр биромадем, пешвоз гирифтем
бисёр хурсанд шудем. соли 2019 дар шаҳри Алмато қаҳрамони барномаи мо дар мусобиқаи кушоди варзишӣ аз намуди таеквондо ITF 2 нишони тилло ба даст овард. аввали соли 2019 буд ва мусобиқаи байналмилалии ҷоми Осиё буд ва дар он ҷо бо 2 медал баргашт. аз рӯи категорияи таеквондо ITF дар 2 ришта қувваозмоӣ мекунанд, яке тӯли нишон медиҳанд ва дигари спарринг. Спарринги инфиродӣ ҳам ҷои аввал гирифт ва аз тӯли ҳам ҷои аввал гирифт, бо 2 медали тилло баргашт, ки ин барои худаш ҳам хеле мисол хотирмон буд, чунки вақте ки баргашт аллакай ҳиссиёташ тамоман дигар буд. Где Мариам получила 2 золотые медали по тылям и по спаррингам и стала абсолютной чемпионкой этого турнира. мариам боз дар санъати расмкашӣ ва намохтани фортепиано маҳорати олӣ дорад. ӯ хатмкардаи мактаби мусиқии рақими 1 ба номи Чайковский шаҳри Душанбе мебошад. дар мусиқӣ ҳам то андозае муваффақ шудааст. худаш аллакай мисол мешинад ҳамун мусиқиҳое ки ё ҳамун шоҳкориҳое ки ҳаст ва аллакай дар фортепиано менавозад. ва вақте ки шумо навохтани унро мебинед ва мебинед ки худатон аз ҳамин кор маҳрум ҳастед, чӣ қадар эҳсосоти падар модару фаро мегирад ва ин як лаззат аст. вақте ки шумо мусиқии зиндаро гӯш мекунед, вақте ки шумо имкон доред ки мисол мусиқиро аз аслаш гӯш кунед, ба қавли мисол аз шоҳкориҳои Бетховен, Моцарт, ва аллакай кӯшиш мекунад ки ҳамин мусиқиҳоро оҳиста оҳиста аз худ кунад. дар мактаб низ мариам аз фаъолону пешгомони синф ба шумор меравад ва миёни ҳамсинфон бо одобу ахлоқаш фарқ карда меистад. ҳамсинфон ҳамавақт бо мариам ифтихор мекунанд. қаҳрамони мо омӯхтани забонҳои хориҷиро зиёд дӯст медорад. ман хеле хурсанд ҳастам ки мариам машқ мекунад дар машқи таеквондо. вай хеле одами хуб аст, баҳои аъло мегирад, калонсолонро эҳтиром мекунад, вай гапи муаллимаро гӯш мекунад ва дар дарсҳо қарор мешинад. мариам бо баҳои хубу аъло мехонад, яъне ки то он дараҷае ки ман мисол мехостам ки бо баҳои аъло хонад, чунин нест. лекин намегӯям ки мисол тамоман фаҳмиш надорад, хуб мехонад. ба ҳамун фикр мекунам, ба ҳамун дараҷае ки ба худаш лозим аст ё ба ҳамун дараҷае ки муаллимонаш сахтгир ҳастанд мехонад. ҳоло мо аз соли гузашта мо ба мактаби нав гузаштем ва дар ин мактаб муаллимон нисбат ба дигар мактабҳо сахтгиртар ҳастанд. дар толори варзишӣ мариам бисёр ҷидду ҷаҳд мекунад то ба дастовардҳои бештаре дар мусобиқаҳо ноил гардад ва як қадам аз дигар ҳам дастаҳояш пештар бошад. ӯ то имрӯз нишони тилло ва нуқра дар мусобиқаи байналмилалӣ дар шаҳри Мински, Беларусия, 2 нишони тилло дар шаҳри Алматои Ҷумҳурии Қазоқистон ва барандаи нишони тилло дар шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва чандин карата ғолиби мусобиқаҳои риштаи таеквондо ITF ва кикбоксинги Ҷумҳурии Тоҷикистон миёни наврасони зери вазни то 30 килограмм маҳсуб мешавад.
ҳоло бародари Марьям Алиҷони 8 сола низ тамринҳои апаашро тамошо карда ба риштаи тайквандо ИТФ мароғ зоҳир кардааст ва ҳар рӯз ҳар дуи онҳоро модар ба толори варзишӣ ки дар назди варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ҷойгир аст барои тамрин меорад. вақте ки апаашро мебинад инқадар дастовардҳо дорад, ӯ ҳам кӯшиш мекунад, яъне фикр мекунад барои Алиҷон айни замон Марьям ҳамчун як намунаи ибрат аст. Когда я вот сюда пришел, мне тоже захотелось, вот как Марьям, быть чемпионкой мира, чемпионкой Азии. Марьям самая лучшая сестра. И еще я тоже хочу стать, как она, чемпионкой мира. Марьям была для меня лучшей подругой. Я хотела с ней подружиться, когда я еще первый раз пришла в зал. Мне было страшно иногда, но когда я видела, как занимается Марьям, мне стало гораздо легче. После этого я начала заниматься, и мы с Марьям так познакомились. Мы часто с ней работаем в парах, выходим на спарринги, вместе делаем тыли, учим, готовимся к аттестации на красный пояс. Мы с Марьям лучшие подружки. ӯ мехоҳад ки то андозе ки ман медонам чемпиони ҷаҳон шавад ва дар касб бошад, намедонам аз хурдсолӣ орзуи архитектор шуданро дошт. Марьям дар хона фарзанди калонии хонадон аст ва падару модар зиёд ӯро дӯст медоранду барои орзуҳояшро ҷомеъ амал пӯшонидан ба ҳамаи кор қодиранд. моҳияти эҷоди барнома дар мусобиқаҳои оянда ба ин ғунчаи боғи умеди варзиши кишвар барору комёбӣ ва муваффақиятҳои бештарро таманно мекунем. бигузор мудом парчамбардори ватан дар арсаи ҷаҳон бошад.